Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф. рӯзатонро ба хайру шодӣ мегӯям бародарони азиз. дар ин навор якчанд мошинҳо аз мошинбозори Душанбе омода кардем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. навора то охира тамошо кунен, мошинҳои маъқулатон дар комментария бинависонен ва яктаи лайка зер бикунен ва ҳама рӯза видеоҳоро сари вақт барои шуморо пешкаш мегардонем. Range Rover бародаро хубинакта 2014 сол объеми 3 қати дизел сасени хуби хубшай тамошо кунен 4 та балон нав ҳуҷҷат тайёркаш ҳамаш ҳастай. рӯз як салон ша мегирам. иш қилфа иш қилфа хами берун мегирамш тамошо кунен. ҳамаи навортош ҳастай дар салон старт стоп абагреф сидени мултирул автомат тамоми навортош ҳастай монитор ҳамаш ҳаст яки калиташ нестай. ҳай ҳами берун мегирамш тамошош кунен. чихоло ҳамаш навам. ҳуҷҷат тановкашам ҳаста як сола. ҳай ягон камерӣ надорад. охтунам дар камера мебининаш. нарша чанд мега байра нарша чанд гуфти акра? ҷӯшидам бача? Акрам бача? ва сари клитош рафтам. номрои акара мемонам занг занен номрош 929 69 0000 оз юна додар мия нақша мека нақша мемонед. оз ёмес табда. оз як салон ша мегирам ренҷа тамошо кунем бародаро. Автолайф дака. даро ҳама электропакет, автомат, панорама, мултирул, старт-стоп ҳамаш ҳаст. қоидавӣ ҷо панорама ҳамаи навортош кор мекуна. Европа погиза фула. оз бо як айқафоам мегирам. оз бо як айқафоам мегирамш. ҳамоми навортош ҳаста. Диск балон тачка 420,000 сомон. нақша 420,000 сомон мега бо муомила ҳам дора. номро акара мемонам занг занен Европа Range Rover Sport. номро акара ози ай пеш мемонам. номрош 929 69 0000. Mercedes C-ка бародаро 98 сол объеми 4 қати ҳуҷҷат ҳастай. ҳуҷҷатош як сола газа бензинаи 4 та балоншам нав. оз як салонша мегирам тамошо кунен. чихоло ҳамаш наван. автомат автомат консайриш кор мекунад. 288,000 пробег дора. печка ҳамаш кор мекунад. сасани хуби хубшай. як борига тамошо кунен. балонушам навам. сасани хубшай. بودگاه قفام تماشا کنید.
چانسمش گفتی راکا 77 نقش 77 азор мега бо муомилаам дора номро яка рамаемонум занг занед ҳам номро рамону бешава номро яка 938 62 51 81 касоида кисечка маъқулай даркурай сасани хуби хубаш дв4-ш ҳолатиш хубай газа бензин қатӣ евро 14 Kia K5 бародаро 2011 сол Европа сасани хуби хубаш объёми диққати бензини холияи 4 та баллон на вагони рози як салонша мегирем тамошо кунем 4 та электропакет даро мультирул обогрев сидений автомат старт стоп чухло ҳамаш наван потолок панорама нақша чанд гуфтӣ? 118,000 бо муомилаам дора номро яктада мемонам занг бизанед қаттан муомилаи хубам мекунад номрош 927 050 080 ози як ай там тамошош кунем европа сасяни хуби хубаш вагония сиёри бародаро гуфтанд ки ҳам мошинои тай наистабгӣ хай бо хоҳиши ҳамин бародаро гирифтем шумо ҳам лайка дариқ надорен дар кори мо пешравӣ шава Toyota Corolla бародаро хубинаяка ҳолати хуби хубаш тамошо кунед ҳамаи навротош ҳастад 2008 солай объёми 1.6 хати рози як салонша мегирем тамошо кунед кӯҷни салон автомат канцеляришам кор мекунад чухло ҳамаш нава инҷа танировкашам ҳастад набавои қафош танировка дошта Corolla 2 чандаш гуфтӣ равадака нақша 75,000 бо муомилаам дора номро яка рамаемонам занг бизанед қаттон муомилаам мекунад ҳам номро та мегӯй 91 1301 я борига тамошо кунем ҳарчиҷаки маъқул мешавад ҳамаш солона астраҷи бародаро хубинакта 2000 сол объёми 1.6 қати тамошо кунед касоидаки маъқул мешавад номро яка аст газ бензин ая гази бензин рӯз як сабуша мегирам электропакет коробкаш механик Kanserişim hasta. Kanserişim.
زیرا موتور شا میگیرم. چند گفتی باید اخیره؟ 38,000 با معامله هم داره ها؟ نمرو تمام بکن. 907 62 22 20. خب من نمرو اکنم میمونم زنگ زنیم حتی معامله خوب هم بکنه کسایی که هست راجی در کرای